Милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар хусуси боздошти роҳзани ниқобпӯш хабар медиҳад. Гумонбаршуда Азам Исобоеви 22 сола сокини ҷамоати деҳоти Исфисори ҳамин ноҳия шабона дар рӯи ниқоб кашида ба ҳавлии як тан соҳибкорзан ғайриқонунӣ ворид ва ҷавоҳироти тиллоиро ба арчи 13800 сомонӣ тасарруф кардааст. Дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ҷиноят бо изи гарм ошкор гардид. Фаъолият аз рӯи методҳои оперативии ҷустуҷӯӣ баъди ворид гардидани муроҷиати ҷабрдидаи ҷинояти роҳзанӣ соҳибкорзани 31 сола ба шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров гиреи сарбастагии ҷиноят бо изи гарм ошкор, милитсия роҳзани ниқобпӯшро бениқоб гардонид. Дар ҷинояти махсусан вазнин роҳзанӣ Исобоев Аъзам Акмалҷонович соли таваллудаш 1997 исқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Исфисор ба ҳайси гумонбаршуда дастгир гардид. Тавре ӯ нишондод медиҳад, шабона тахминан соати 2 санаи 20 декабр дар рӯи ниқоб кашида бо кор мусаллаҳ ба ҳадафи пешакӣ омӯхтааш хонаи соҳибкорзан воқеъ дар кӯчаи Ғафур ғуломи ҷамоати деҳоти Исфисор ғайриқонунӣ ворид ва бо истифодаи таҳдиду зӯроварӣ ҷавоҳироти тиллоиро бо арчи 13800 сомонӣ тасарруф кардааст. Ҳабшин гуфтам. Баъд кофтана сар кардам. Ҳамин хел кофтан дурна ҳаминда ози нестай ҷавохро будам инҷа. Шаби ҳодиса дар манзили иқоматӣ танҳо занҳо ҳузур доштаву мардони хона дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор доштанд ва дар ин хусус гумонбаршуда маълумоти пешакӣ гирифта буд. Чунин маълумот боис мешавад, ки Аъзам Исобоев ба содир намудани ҷинояти таҳризӣ намудааш ҷуръат пайдо кунад. Предмети дигаре, ки Исобоев бо мақсади истифодабарӣ зимни ҷиноят ҳамроҳ дошт, ин моеъи сирко ба истлоҳ уксус аст. Тибқи фарзияҳои оперативӣ ин маҳлул дар сурате истифода мешуд, ки ҷабрдида муқобилият нишон диҳад. Дар баробари ошкор намудани ҷиноят мақомоти милитсия тилловории тасарруфшударо ба пуррагӣ ба соҳибаш баргардонид. Аз рӯи ҳодиса бо моддаи 249 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида нисбати гумонбаршуда Аъзам Исобоев чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст.